Алҳамдулилло, мо падаркҳои худмона барои шумо тиёр кардаем. Барои азиз, на қиморай, на конкурс, чисто ай ҳисоби худмон барои открытмонай, барои инсоное ки ҷои мо лечение гайморит меояд. Инсоное ки дарди гайморит доред, биёед, иншаалло мо лечениятон мекунем, результата худтон бинед. Алҳамдулилло, дар подаркҳо 10та Қуръон, 10та ҷойнамоз, 8та телефони Поко и 8та дига наушник ва соат. Сеюм сар кардем, айнан акамон гайморит омадаги. Алҳамдулилло, лечение гайморит. Алҳамдулилло, мо падаркҳои худмона барои шумо тиёр кардагим. Кадоме ки ай рӯзи 23-м ҷои мо лечение гайморит ва ҳиҷома меояд, бародари азиз, алҳамдулилло, дар падаркҳо 10та Қуръон, 10та ҷойнамоз, 8та телефони Поко и 8та дига наушник ва соат. Бародари азиз, общий падаркҳомо мешавад 36та и ҳам барои мардоай, ҳам барои занҳо. Бародари азиз, и на қиморай, на конкурс, чисто ай ҳисоби худмон барои открытмонай, барои инсоное ки ҷои мо лечение гайморит меояд. Хоб, бародарҷоно, дар муддати кӯтоҳ, иншаалло, ҳами призора ба шумо мерасонем. Ай ҳамин рӯз сар шид, кадомое ки меояд, номроша менависем, дар барабанд бозӣ мекунад, мекашем, дар насиби кадомет ки чизе бошад. Бародарое ки ҷои мо ҳиҷома меояд, барои шумоам падаркҳо ҳастанд: якта ои замзам, якта мисҳоб, якта таспеҳ, якта тоқӣ ва якта дигар ҷойнамози турецкий. Алло нигаҳбон ту боша, ҳаракат кунед. Алҳамдулилло, бародари азиз, ҳамин рӯзи 23-м сар кардем, айнан акамон гайморит омадаги. Алҳамдулилло, лечение гайморит. Бародармон чӣ хеле десте, иншалло ки ҳаракат кунед. Чӣ хеле, акаҷон? Машоалло, Алло баракат и шифои комил битиҳад. Хоб, бародарҷоно, ҳаракат кунед, иншалло. Номро дар тори экран, адресҳо дар тори экран, ба ҷоҳои мора ҳаҷараҳоҷӯ гуфта лангари не. Номро дар тори экрана, иншалло, муроҷиат кунед, дар хизмати шумоем. Салому алайкум. Бародарои азиз, алҳамдулилло, бародар фитобочка неса лечение гайморит бародар омадагиам. Бисёр хоҳиш шуд, ки ҳамин зардол натува, мақсад ки вақти хӯрдан неприятне. Ин акро мақсад ки омадагиам, алҳамдулилло. Чӣ хеле, ака, беҳтар не? Хеле, чӣ хеле, ака, ҳеҷ рафтеста? Акаҷон, чӣ хеле кунӣ? Ака, чӣ хеле, ака, хеле беҳтар не? Машоалло, хуш омадӣ. Она ака да уҷа хаштаги.